қиссаи Салмони Форс қисми дуюм. Агар хоҳед қиссаро ба хубӣ бифаҳмед, пас аз қисми якум гӯш карданро сар кунед. Он шахсе ки устоди Салмон буд, аз Каф ном дошт. Баъди мурданаш ӯро ба дор овехтанд ва сангборон карданд. баъдан дар ҷои Аскаф як шахси диндореро мардум интихоб карданд ва сардори худ таъин намуданд. ин шахси таъин намуда дар ҳақиқат имондор ва худотарс буд. Салмон бошад чандин муддате дар зери дасти ин шахс ҳам таълим гирифт. вақте ки марги ин шахс ҳам наздик шуд, пас Салмон аз ӯ пурсид: эй устод, пеш аз маргат ба ман тавсия кун, баъд аз вафоти ту дар назди кӣ таълими илм кунам. устодаш гуфт: баъд аз вафоти ман ба минтақаи Мавсул бирав ва дар он ҷо як марди донишманде ҳаст, пас дар назди ӯ таълим бигир. Салмон бошад ба минтақаи Мавсул рафта ва ҳамон олимро ёфта ва дар зери дасти ӯ таълим гирифт. хулоса Салмони Форс таълими илмро дар назди чандин олимҳо гирифтааст. охирин устоди Салмони Форс Амурия ном дошт ва дар сарзамини Рум зиндагӣ мекард. Салмон ба назди Амурия рафта ва дар назди ӯ таълими илм кард. Салмон аз Амурия пурсид ва гуфт: эй устод, ман дар назди кӣ рафта таълими илми ҳақиқиро гирам? Амурия ба Салмон гуфт: ба сарзамини араб бирав, зеро ба наздикӣ дар он ҷо як пайғамбаре мебарояд, ки дини ҳазрати Иброҳим алайҳиссаломро пеш мебарад. ва ин пайғамбар аз байни ду кӯҳи сиёҳ мебарояд ва сарзамини онҳо пур аз дарахти хурмост, аммо он пайғамбар се нишона дорад. якум нишонааш ин аст, ки ҳадияро мехӯрад. дуюм нишонааш ин аст, ки садақаро намехӯрад. сеюм нишонааш ин аст, ки дар байни ду китфаш муҳри нубувват аст. дар он замон мардум ба сарзамини араб барои тиҷорат кардан мерафтанд. Салмон ба назди қабилаи Қалб рафта ва ба тиҷораткунони он қабила гуфт: эй бародарон, ҳар гоҳе ки ба сарзамини араб рафтед, пас маро ҳамроҳи худ бибаред, зеро ман роҳро намедонам ва рафта наметавонам. мардони қабилаи Қалб розӣ шуданд ва Салмонро ҳамроҳи худ бурданд. ин тоҷирони қабилаи Қалб Салмони Форсро фиреб карда ба як марде фурӯхтанд. ин марде ки Салмони Форсро харида буд, пас Салмонро ба шаҳри Ясриб, яъне Мадина бурданд. вақте ки ба шаҳри Мадина расид, пас Салмон нигоҳ кард, ки заминҳо пур аз дарахти хурмо аст. пас бо худ андешид ва гуфт: ҳамон сарзамине ки устодам ба ман гуфта буд, ки дар заминҳояш дарахти хурмост, шояд ҳамин ҷо бошад. Салмон чанд муддате дар Мадина монд. Салмон хаёл кард, ки ҳамон пайғамбар дар шаҳри Мадина пайдо мешавад, аммо он пайғамбар дар шаҳри Макка пайдо шуд, вале Салмон аз ин хабар надошт. вақте ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам аз шаҳри Макка ба шаҳри Мадина ҳиҷрат кард, пас ба як ҷое бо номи Кабо расид. Салмон бошад дар болои дарахти хурмо ба хурмочинӣ машғул буд. ногаҳон як шахсе давида омада ва гуфт: эй мардум, дар наздикии шаҳри Мадина як шахсе омадааст ва мардум мегӯянд, ки ӯ пайғамбар аст. мардуми қабилаи Авс ва Хазраҷ дар назди ӯ ҷамъ шуданд. вақте ки Салмон ин хабарро шунид, дарҳол аз болои дарахти хурмо ба замин фаромад. ҳатто чунон саросима шуд, ки аз дарахти хурмо афтид. вақте ки намози шом шуд, пас Салмон як табақ хурморо гирифта ба назди ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам рафт ва гуфт: эй марди худо, ин табақи хурморо ҳамчун садақа барои шумо овардаам, марҳамат бихӯред. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам табақи хурморо аз дасти Салмон гирифт ва ба саҳобагоне ки дар наздаш буданд дод, аммо худаш ягон дона нахӯрд, зеро ӯ садақаро намехӯрд. Салмон нигоҳ кард, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам садақаро намехӯрад, пас фаҳмид, ки ин нишонаи якумаш аст. як рӯзи дигар як табақи пур аз таомро ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам овард ва гуфт: эй пайғамбар, ин табақи таомро ҳамчун ҳадия ба шумо овардам, марҳамат бихӯред. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам табақи таомро аз дасти Салмон гирифт ва ҳамроҳи саҳобагон хӯрданд. Салмон нигоҳ кард, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳадияро мехӯрад, пас дарҳол фаҳмид, ки ин ҳамон нишонае ҳаст, ки устодаш ба ӯ гуфта буд. аз байн чандин рӯзҳо гузашт. як рӯзе як саҳобае вафот кард. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҷанозаи он шахс иштирок карда буд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар байни саҳобаҳо нишаста буд, ки Салмон оҳиста рафта дар пушти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам, яъне дар қафои ӯ нишаст ва Салмон мехост, ки ҳамон муҳри нубуввате, ки устодаш ба ӯ гуфта буд, бубинад. барои ҳамин дар қафои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам нишаст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дарҳол фаҳмид, ки Салмон муҳри нубувватро дидан мехоҳад. пас пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам рӯймоли худро аз болои пушташ кашид ва Салмони Форс муҳри нубувватро дид. вақте ки Салмони Форс муҳри нубувватро дид, дарҳол давида пушти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаламро оғӯш гирифт ва бо гирияҳои бисёре буса кард. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ду маротиб гуфт: эй Салмон, бас аст, эй Салмон, бас аст, аз ин тараф биё, аз ин тараф биё.
салмон рӯбарӯи паёмбар салаллоҳу алайҳи васалам нишаста ва ҳамаи ҳодисаҳоро ба паёмбар салаллоҳу алайҳи васалам нақл кард ва ба ӯ имон оварда мусалмон шуд. дӯстони азиз, мо хеле хурсандем, зеро аз насли форзабонҳо як саҳобае бо номи Салмони Форс буд. қиссаи Салмони Форс ба охир расид. худоҳофиз.